бинандаҳои арҷманд, барномаи таҳлилии геополитикаро аз шабакаи ҷаҳоннамо манзури шумо мегардонем. Дар барномаи имрӯз яке аз рӯйдодҳои муҳими ҷаҳонро ба риштаи таҳлил кашида, дар ҷараёни барнома аз нуқтаи назари коршиносони соҳа истифода мекунем. Дар барнома моро ду нафар коршиноси соҳа ҳамроҳӣ хоҳанд кард. бо мо бимонед. дар миёни таҳаввулоти муҳими ҳамарӯзаи ҷаҳон монанди даргириҳои Украина, буҳрони Шарқи наздик, ҷанги Яман ва вазъи нобасомони Афғонистон, таи чанд рӯзи охир рӯйдодҳои Британияи Кабир ба сархати ахбори расонаҳои ҷаҳонӣ баромаданд. бону Лиза Трас пас аз ҳамагӣ 45 рӯзи сарвазирӣ дар Англия аз мақомаш истеъфо дод ва ин мақом насиби собиқ вазири молия Риши Сунак гардид. Сунаки 42 сола ҷавонтарин сарвазири Британия ва аввалин сарвазири ғайрисафедпӯсти ин кишвар аст. гузаштагони Риши Сунак аз ҳиндуҳои муҳоҷир дар Африқо буда, пас аз солҳо муҳоҷират дар асри 20 ба Англия омаданд ва сокин шуданд. Риши Сунак пас аз истеъфои Лиза Трас аз сарвазирӣ ва роҳбарии ҳизби муҳофизакор ё консервативӣ дар интихоботи дохили ҳизбӣ пирӯз гардида, роҳбарии ҳизбро ба даст овардааст. рӯзи 25 октябр пас аз мулоқот бо подшоҳи Британия Карли Сеюм расман ҳамчун сарвазири Британия ва роҳбари ҳукумати муҳимтарин кишвари аврупоӣ фаъолияти худро оғоз намуд. эълони Лиз Трас дар бораи истеъфо аз ваколатҳои сарвазирӣ дар пасманзари интиқоди шадид аз сиёсати иқтисодиаш ва фишори шадиди ҳамсафони ҳизбии ӯ сурат гирифт. ман эътироф мекунам, ки бо назардошти вазъият наметавонам ваколатҳоеро, ки ҳизби муҳофизакор ба ман додааст, истифода барам. ба ин далел ба истеъфо меравам. қаблан Пенни Мордант, ки раъи мувофиқро ба даст наовард, аз мубориза даст кашид ва роҳро барои Сунак боз кард. Борис Ҷонсон ҳам исрор кардааст, ки бо вуҷуди пуштибонии тарафдорон муттаҳид кардани муҳофизаткорон дар парлумон барои ӯ мушкил хоҳад буд. бинобар ин Ҷонсон тасмим гирифт, ки ба Даунинг стрит барнагардад. Риши Сунак донишгоҳи Оксфордро хатм карда, дар Стенфорд дараҷаи магистриро гирифтааст. пеш аз ворид шудан ба сиёсат, ӯ дар фонди сармоягузории Сарват ба даст овард. карьераи ӯ дар сиёсат бо суръат рушд кард. Вай ҳамагӣ дар давоми 5 сол аз вакили оддии парлумон то ба мақоми вазири молия расид. дар давраи пандемия миллиардҳо фунт барои дастгирии аҳолӣ ва корхонаҳо равона кард ва бадин васила ба аъзои машҳуртарини ҳукумат табдил ёфт. дар замони сарвазирии Борис Ҷонсон, Риши Сунак вориси мустақими ӯ ҳисобида мешуд, аммо аз сабаби ҷанҷолҳое, ки дар атрофи шахсияти Ҷонсон ба вуҷуд омаданд, ӯ аз ваколатҳои вазирӣ даст кашид ва хостори истеъфои Борис Ҷонсон шуд. британия давлати бузург аст, вале шубҳаи нест, ки мо бо мушкилоти амиқи иқтисодӣ рӯбарӯ ҳастем. ҳоло ба мо субот ва ваҳдат лозим аст ва ман тамоми кори аз дастам меомадаро ба кор мебарам, ки партия ва мамлакатамонро муттаҳид намояд. ваъда медиҳам, ки ман ба шумо софдилона ва хоксорона хизмат мекунам ва ҳар рӯз ба манфиати мардуми кабири Британия кор мекунам. иқтисоддонҳои Британия боварӣ доранд, ки Риши Сунак метавонад хатоиҳои иқтисодии гузаштагонашро ислоҳ кунад ва эътимоди сармоягузоронро барқарор намояд. дар ҳол пас аз интишори хабари таъини Сунак, фунти бритониёӣ дар афзоиши пул дар байни асъорҳои асосии ҷаҳон пешсаф шуд. шумо сабаби асосии истеъфои Лиза Трасро дар чӣ мебинед? вақте ки Елизавета Трас сарвазир интихоб шуд ба мансабҳои калидии ҳукумати давлат 4 нафар ғайри миллати англисро пешниҳод кард, ки ин як норӯзигии ҷиддии ҳизби консерваторонро ба вуҷуд овард. баъдан вақте ки ӯ фаъолиятро сар кард, сентябри соли равон, ӯ ба парламент лоиҳаи бюҷети хурд пешниҳод кард ва мехост, ки каме низоми андозро дар давлат тағйир диҳад. ва ҳамин тағйирдиҳии низоми андоз сабаби норӯзигии аҳли ҷомеаи Британияи Кабир шуд. ин дуюм хатоаш буд. ва хатои сеюм, баъде ки дар интихоботи аввал моҳи июл, сентябр имконияти хеле зиёди гузаштани вазири хазинадорӣ Риши Сунак буд,
дар даври чорум албатта бо кӯмак ва дастгирии малика ӯ тавонист ки ин ғолибиятро ба даст биёрад. баъде ки фаъолият оғоз шуд, баъди чанд рӯз малика вафот кард ва аъзоёни ҳизби консерваторӣ ва норозигии мардум аз як ҷониб ва ба кризиси ҷиддии системавӣ ворид шудани Британияи Кабир сабаби он шуд ки ӯ истеъфо диҳад. сабабҳои истеъфояш ин пеш аз ҳама то андозае ба зиёдавӣ роҳ додани хонум ҳаст ки дар натиҷа яъне ки пеш аз ҳама дастгирии ҳамҳисбони худаш аз даст дод ва муҳимтар аз ҳама ӯ ба интиқоди шадиди гурӯҳҳои манфиатдор ки аз табақаи дорои мардуми Британия таркиб ёфтааст мувоҷеҳ шуд. онҳо ислоҳота пешниҳод карданд дар бахши молияву баъд аз ҳамагӣ як моҳи фаъолият масалан канслери хазинадориро ки яке аз мансабҳои калидӣ дар ҳукумати Британия маҳсуб мешавад аз кор сабукдӯш кард ва гӯё тамоми он ҷурме ки буд вобаста ба яъне ки зиёд намудани андозу дигар ҷаҳатбаҳое ки барои ашхоси доро пешбинӣ шуда буд, ин чизам табиист ки ба имиҷи сарвазири собиқи Британияи Кабир таъсири манфӣ расонид ва иқдомоте ки онҳо дар якҷоягӣ бо блоки иқтисодии Британияи Кабир карданд боис шуд ки қурби фунт стерлинг яъне ки бениҳоят коҳиш ёбад ва коғазҳои қиматноки ин кишвар дар бозори ҷаҳонӣ масалан ба маротиб арзиши худашона аз даст доданд ва ҷанбаҳои манфии фаъолияти 45-рӯзаи ин бону хеле зиёд аст ва ҳамин ҷанбаҳо боис шуданд ки баъд аз 45 рӯз яъне ки расман ба истеъфо равад. Риши Сунак дорои кадом хусусиятҳо ва бартариҳост ки аз миёни ин ҳама аъзои бонуфузи ҳизби муҳофизакор маҳз ӯ барандаи интихобот шуд? аслан се омил имкониятҳои ӯро тақвият мебахшад. пеш аз ҳама ин таҳсилоти хуби Риши Сунак аст ки аввал дар коллеҷи худи Британияи Кабир, баъдан дар донишгоҳи Стенли Калифорния таҳсил кардааст ки баъзе қувваҳои сиёсии амрико албатта дастгирӣ мекунад. баъдан ӯ сармояи бисёр хуб дорад, яъне олами сармоядорӣ ки ҳаст, хоҳем нахоҳем сармояи мансабдор як нақши муайяна бозӣ мекунад. баъдан ӯ як шанси калон пайдо кард вақте ки канслери хазинадорӣ буд. ӯ дар давоми буҳрони пандемия имконияти молиявӣ пайдо кард ки бисёр соҳибкорони хурди Британияи Кабирро дастгирӣ кунад ва дар ҷомеа камакак ҳамовозӣ ва имиҷу рейтинг пайдо кард. аз ҳамин лиҳоз ӯ метавонад ки бо як барномаи бисёр хуб таҳризишуда пешниҳод кунад ва донишҳои бисёр хуби ҳам молиявӣ ва ҳам сармоягузорӣ дорад. дар расонаҳо баъзан аз мансубияти яъне ки миллат қавмии ӯ ёдовар мешаванд. ман ба он назарам ки барои ҷомеаи Аврупо ин чизҳо аслан арзиш надоранд ва моҳият ҳам надоранд, чунки мо ин чиза дар мисоли фаъолияти Барак Обама дидем, шоҳид будем ва он ки гӯё аврупоиҳо ба қавмиятҳои дигар масалан арҷ мегузоранд, ин андеша ҳам андешаи комилан нодуруст аст. бисёр коршиносон дар он фикранд ки Риши Сунак дар Британияи Кабир ин собиқ президенти Амрико Барак Обамаи Британияи Кабир чунин лақаб гузоштанд, зеро гузаштагони Риши Сунак ҳам аз кишвари Кения ва Танзания ҳастанд. аз ҳамин лиҳоз имкон дорад ки албатта бо дастгирии ҷонибдорони хеле зиёди ҳизби консерваторон дар палатаи умумӣ ва аз ҷониби он ки ӯ як давраи муайян каме таъсири молиявии давраи пандемияро тавонист ки бо як осонӣ гузаронад. яъне чандин ҷанбаҳои хуб нисбати ин сарвазири нав дида мешавад ва имкон дорад ки бо як барномаи бисёр мушаххаси нағз хуб Британияи Кабирро аз ин буҳрони бисёр ҷиддии низомнок барорад. Риши Сунак як нафари сарватманд аст, як нафари муваффақ аст, як нафаре аст ки
тавонист дар як муддати кӯтоҳ аз мансабҳои оддитарини ҳукумати британияи кабир то ба ҳамин маснад расанд. Яъне ӯ ҳам шахси тасодуфӣ нест ва аз тарҷумаи ҳолашам бармеояд ки як нафари воқеан ҳам ҷаҳондида аст, як нафаре ки дорои шӯрнокии баланд дорад ва нафаре ҳаст ки дар илми иқтисодиёт масалан аз илми иқтисодиёт бохабар аст ва муҳимтар аз ҳама ҳам таҷрибаи назаравӣ дорад ва ҳам таҷрибаи амалӣ. ва вазъияти кунунии британияи кабир ҳам воқеан хеле ҳассос аст ва дар ҳамин шароит интихоби ин нафар барои тамоми табақаҳо яъне қобили қабул буд ва табиист ки бо назардошти қабл аз ҳама хусусият яъне ки ҷавонтарин аст, то ҷое мо медонем 42 сола нафаре аст ки ҷавонтарин сарвазири британияи кабир маҳсуб мешавад ва аз ҷониби дигар яъне ки дониши бой дорад, масалан шахсияти ҷаҳондида аст ва таҷрибаи ғании кор дар низоми молияи кишвар. Ин ҷанбаи асосӣ аст. бояд гуфт номзадии Риши Сунакро аксари вакилони парлумони Британия ҷонибдорӣ карданд. Рақиби ӯ ва роҳбари ҷиноҳи муҳофизакорон дар парлумон Пенни Мордант дар лаҳзаҳои ахир эълон кард ки аз идомаи рақобат даст мекашад. қабл аз ӯ сарвазири пешини Британия Борис Ҷонсон ҳам номзадиашро бозпас гирифт. падару модари Риши Сунак дар соҳаҳои тиб ва дорусозӣ кор мекарданд. онҳо солҳои 1960 аз Африқои Шарқӣ ба Британия муҳоҷир шуданд. Сунак дар бонки сармоягузории Goldman Sachs кор кардааст. ҳамсараш Акшата Мурта духтари миллиардери ҳиндутабори Британия Нарьяна Мурта мебошад. Сунак ва ҳамсараш бо 730 миллион фунт стерлинг сармоя ҳоло дар раддабандии сарватмандтарин сокинони Британия дар ҷои 222 қарор доранд. бо нигоҳе ба таърихи начандон дури Британия мебинем ки карьераи аксари сарвазирони ин кишвар дар 3 даҳаи ахир ба вазъи иқтисодӣ вобаста будааст ва сарвазирон дар зери таъсири вазъи иқтисодӣ ё маҳбубтар шудаанд ва ё маҷбур тарки курсӣ кардаанд. дар соли 1990 Маргарет Тэтчер мақоми нахуствазирро тарк кард ва ба ҷони Мейҷор шахсе дод ки ҳеҷ кас ӯро сиёсатмадори барҷаста намешуморид. Мейҷор кишвареро мерос гирифт ки нисбат ба ҳар давру замон қавӣ буд, аммо вақте ки вай онро ба Тони Блер супурд, эътибори ҳизби муҳофизаткор дар пешбурди иқтисод аллакай хеле осеб дида буд. соли 1997 Тони Блер дар кишвар ба қудрат расид ва як қатор тағйироти ҷиддиро ба конститутсия ворид кард ки оҳиста-оҳиста ягонагии кишварро халалдор мекарданд. вақте ки Блер дар соли 2007 аз мақом рафт, Британияи кабир нисбатан муттаҳид ва шукуфон буд. дар замони сарвазирии Гордон Браун ҳама чиз дар шароити буҳрони ҷаҳонии молӣ барҳам мехӯрд. ин се марҳила солҳои 1990, 1997 ва 2007ро метавон комилан сарчашмаи буҳрони кунунӣ номид, вале сарчашмаи асосӣ дар соли 2010 буд, замони Борис Ҷонсон, Тереза Мей ва Дэвид Кэмерон. британияро чӣ вазъияти интизор аст то ҳанӯз норӯшан. Сарвазирон зуд иваз шуданд, вале ормонҳои мардуми Британияро бароварда накард. ҳар нафар пас аз худ як мушкили дигар эҷод намуд. дар тӯли 12 соли охир Британияро пайдарпай нахуствазирони муҳофизакор идора мекарданд ки тавонистаанд кишварро дар ҳолати бадтар аз замони ба қудрат расиданашон тарк кунанд. аз диди шумо муҳимтарин дарсе ки бояд Риши Сунак аз иштибоҳҳои лиззатрас бигирад кадом аст? ҳамон тавре ки дар нухустин баромадаш дар назди масъулини расонаҳо Риши Сунак иброз дошт, кӯшиш мекунад ки иқтисодиёта ба по рост кунад ва то чӣ андоза дар ин самт комёб мешавад мо ҳанӯз чизе гуфта наметавонем. яке аз хатоҳои сарвазири собиқ ҳам ҳамин буд ки дар муносибат бо иттиҳоди Аврупо, яъне ки аввал мо дар хотир дорем ки اونا جانبدار بودند که در هیئت اتحاد اروپا ماند، بعد موقعشون دیگر کردن، گفتن که باید از هیئت اتحاد اروپا یعنی خارج شویم. این مسائل هستند که میراثی، البته میراث در نخونک میراثی لیزترس با فعالیت ریشی سوناک تاثیر رسانده میتواند، تاثیری منفی البته. و برای اون که از این میراث خلاص شود باید که مناسبتش قبل از همه با طبقه نسبتاً دوروی بریتانیا کبیر، یعنی باید که مناسبتی که از دست رفته بود یعنی اونا برقرار کند و باوری آنها پیش از همه سزاوار شد و این جای پوشیدن است که در اروپا امروز دولت اصلا اونها اداره میکنند که سرمایه دارند. اصلا بحران مالیوی اقتصادی جهانی ادامه دارد و از بالای دیگر در داخل خود قوه‌های گوناگون سیاسی بریتانیا کبیر، یعنی چقدر که گفتیم بحران حکومت دوام دارد و اینجا اکنون تجربه دو بحرانی که امریکا از سر گذراند، دپرسیای بزرگ
ва бо кӯмаки албатта иқтисоддони машҳури англис ҷон кейнс тавонистанд ки онҳо соли 26 то соли 32 амрикоро аз буҳрон бароранд. яъне таҷрибаҳо ҳаст. агар ин таҷрибаҳоро онҳо дуруст истифода баранд метавонанд ки оҳиста оҳиста аз ин буҳрон бароянд. лекин душвориаш дар он аст ки якбора истифодаи қувваи барқ хеле гарон шуд. аз ҷониби дигар воридшавии нефт сӯзишворӣ хеле кам шудааст ва боз аз ҳама душвораш он аст ки онҳо аз бозори ягонаи иқтисодии аврупо берун шуданд. инам то андозаи таъсири зиёд дорад ва ҷудоихоҳие ки имрӯз миёни худи кишварҳои британияи кабир ҳаст, ин ирландияи шимолӣ ва шотландия, яъне омилҳои таъсиррасон хеле зиёданд ва аз ин ҳолат берун кардани кишвар бисёр истеъдод, маҳорат ва дониши бисёр мукаммал талаб мекунад. ба назари шумо оё иваз шудани 3 сарвазир ва 3 ҳукумат дар давоми 2 моҳ, яъне Борис Ҷонсон, Лиза Трас ва инак Риши Сунак боиси суст шудани пояҳои иқтисодӣ ва беэътимодии мардум ба суботи сиёсӣ намегардад? албатта мегардад ва давом ёфтани худи ҳамин буҳрон ва он қадар фаъолияти чашмрас надоштани ҳукумат дар давраи сарвазирии Борис Ҷонсон ва баъдан дар ин байн ба бозӣ даромадани Елизабет Трас ки як барномаи мушаххаси мукаммали баровардан аз ин буҳрон надошт ва баъдан яъне чӣ хеле ки гуфтаем қувваҳои ҷудоихоҳӣ дар дохил ва берун шудан аз бозори ягонаи иттиҳоди аврупо, баъдан буҳрони сиёсии глобалии имрӯзаи ҷаҳон, яъне чандин омилҳое ҳаст ки имрӯз ба як сатҳи суботу оромӣ бурда расонидани ҷомеаи имрӯзаи британияи кабир хеле душвор аст ва боз аз ҳама душвораш он аст ки кишваре ки 75 сол пеш дар мустамликаи ин шоҳигарии бузург буд, намояндаи ин кишвари мустамлика баъди 75 сол имконият пайдо кардааст ки дар мансаби калидии як шоҳигарии бузург фаъолият кунад ки инам як силсила давраи муайяне ҳаст ки баъд аз гузаштани солҳои муайян хоҳем нахоҳем тамоми низом тағйир меёбад. бо дилпурӣ мо гуфта метавонем ки аз тез зиёд шудани ҳукумат дар британияи кабир имиҷи сиёсии ин кишвар умуман дар арсаи ҷаҳонӣ хеле коҳиш ёфт ва пеш аз ҳама ин таъсир расон ба сатҳи иқтисодиёти кишвар, пеш аз ҳама таъсир расон ба вуруди сармоя ба ин кишвар, чунки биржаҳои ҷаҳонии хариду фурӯшам аз он иттилоъ доданд ки тамоми муомилоте ки ба ин кишвар дахл дошт аз ҷумла дар самти коғазҳои қиматнок онҳоам хеле бар фурӯ рехтанд ба истилоҳ ва табиист ки ин чизҳо таъсир мекунад. ба зиммаи Риши Сунак ба маънои томаш эҳё кардани қабл аз ҳама иқтисодиёти қариб фурӯрафтаи Британияи кабир ва побарҷо нигаҳ доштани нуфузи ин кишвар дар арсаи байналмилалӣ аст, чунки вақте ки ҳукуматҳо зуд иваз шуданд, сухани ҳукуматдорони минбаъда дар арсаи ҷаҳонӣ қурбу манзалати қаблеша аз даст медиҳад, чунки аллакай ҷомеаи ҷаҳонӣ медонад ки умри масалан сарвазири Британияи кабир метавонад ҳамагӣ 45 рӯз бошад, ки ин воқеан ҳам барои давлате ки чунин як таърихи бой дорад, давлате ки нуфузи баланд дорад, мояи албатта сарафкандагӣ аст. замони нахуствазирӣ Дэвид Кэмерон буҳрони ҷаҳонии молӣ аллакай ба як буҳрони аврупоӣ мубаддал шуда буд ки мавҷудияти евроро таҳдид мекард. кишварҳои минтақаи евро барои бартараф кардани буҳрони молӣ муттаҳид шуданд. вақте ки онҳо ин корро карданд, Кэмерон аз таҳдид ба манфиатҳои Британия дар минтақаи евро ба воҳима афтод. пас аз он ки талаби Кэмерон дар бораи кафолати манфиатҳои Британия нодида гирифта шуд, ӯ ба ислоҳоти минтақаи евро вето гузошт. аммо минтақаи евро ба ҳар ҳол ин ислоҳотро анҷом дод ва як сол пас дар соли 2011 сценарияи даҳшатбор ба инзивои Британия дар дохили иттиҳодияи Аврупо амалӣ шуд. Кэмерон аз нокомии ветои худ ба хулосае омад ки Британия бояд узвияти худро ба иттиҳоди Аврупо комилан таҷдиди назар кунад. ахиран ӯ мағлуб шуд ва истеъфо дод. пас аз худ Кэмерон як кишвари тақсимшуда ва парлумонеро тарк кард ки хоҳони Брексит набуд, аммо ин равандро бояд анҷом медод.
тереза мей ба мақсади асосӣ ба амал баровардани натиҷаҳои референдум ноил шуда натавонист. вай хатҳои сурхи баъзбарангезро кашид, баъд худаш онҳоро вайрон кард ва дар ниҳоят аз пуштибонии ҳизбу парлумон маҳрум шуд. соли 2019 Борис Ҷонсон ниҳоят мақоми деринтизори сарвазириро ба даст овард, аммо пас аз 3 сол онро шармандавор аз даст дод. бо вуҷуди муддати кӯтоҳи худ Ҷонсон яке аз шахсиятҳои бонуфузтарин ва ҷанҷолтарин дар таърихи баъдиҷангии Британия гардид. Ҷонсон бар ивази амалӣ кардани ҷараёни Брексит ё хуруҷи Британия аз Иттиҳоди Аврупо ба тақсимоти иқтисодии Британияи Кабир розӣ шуд, ки барои ҷудоии Ирландияи Шимолӣ аз Британияи Кабир замина гузошт. мо наметавонем иҷоза диҳем ки озмоиши навбатӣ барои идораи қудрат сурат гирад. Алтернатива вуҷуд дорад ва он ҳам ҳукумати устувори либералӣ. мардум ҳақ доранд ки ҳарфи худро бигӯянд. дар ҷараёни маъракаи тобистона сарвазири нав кӯшиш кард ки дар бораи вазъи иқтисод суҳбати самимӣ дошта, зарурати қабули қарорҳои душворо оид ба зиёд кардани андозҳо ва кам кардани хароҷоти давлатӣ таъкид намуд. аз нуқтаи назари сиёсати иҷтимоӣ муттаҳид кардани як ҳизбе ки дар ин масъала тамоман ихтилоф дорад, барои ӯ хеле душвор хоҳад буд. дар байни 2 моҳ 3 бор иваз шудани сарвазир дар Британияи Кабир, ки ҳамеша бо суботи сиёсӣ ва иқтисодиаш дар ҷаҳон намуна буд, гӯёи он аст, ки акнун мушкилоти иқтисодӣ ба вазъи сиёсӣ ва пойдориву нопойдории ҳукуматҳо дар Аврупо ба таври мустақим таъсир мегузорад. ба назари шумо Риши Сунак ҳам сиёсати дурӣ аз Иттиҳоди Аврупоро идома медиҳад ва ё ба он наздикӣ меҷӯяд? Риши Сунак айни замон дар сари як дуроҳа аст ва интихоби хеле душвор пеши рӯи ӯ қарор дорад, чун ҳаводиси Украина ва муносибаташ бо Федератсияи Русия ин вазъиятро хеле муташаннижтар кард ба маънои томаш ва имрӯз дурӣ ҷустанаш аз Иттиҳоди Аврупо метавонад як зарбаи идомаи мантиқии он зарбаҳое ки ба баданаи Британияи Кабир зада мешаванд бошад. ва аз ин лиҳоз Риши Сунак метавонад ки коре кунад ки ҳам лал ба даст ояду ҳам ёр наранҷад, агар чунин гуфтан мумкин бошад. ва ӯро зарур аст ки дар ин самт яъне ки бидуни мушовара ва бидуни тасмимгирӣ бо нухбаҳои Британияи Кабир яъне ки тасмим нагирад, чунки паёмадаш ногувор аст. аз ҷониби дигар наметавонад ки ба тамом аз Иттиҳоди Аврупо канора гирад, чунки таҷрибаи сарвазири ҳамакнун собиқ аз он шаҳодат дод ки мавқеъгирие ки аз зиёдаравӣ таркиб ёфтааст метавонад ки ба зарари кор бошад, хоса ба зарари имиҷи сиёсии роҳбар. ва ман боварӣ дорам ки Риши Сунак як ҷавони ҳушманд аст, аз таҷрибаи талхи сарвазири собиқ хулоса мебарорад. сабаби истеъфои Риши Сунак ҳам аз ҳайати ҳукумати Борис Ҷонсон ҳам ҳамин буд, ки ӯ сарвазирро маҷбур кард ки мо бо Иттиҳоди Аврупо бояд протокол, шартнома, созишнома имзо кунем ки дар ин ҳолати буҳронӣ кӯмакҳои зиёди молиявӣ ва иқтисодиро ба даст биёрем. аммо Борис Ҷонсон ба ин розӣ нашуд ва ӯ маҷбур шуд ки истеъфо диҳад. ва онҳо дар ҳамин самт фикр мекунам хатои сахт карданд ки яку якбора аз як бозори бисёр хуби бузурги молиявӣ ва иқтисодӣ яку якбора ҷудо шуданд ва ба душвориҳои зиёди дохилӣ, яъне буҳрони дохилӣ, яъне масъалаи Ирландияи Шимолӣ ва Шотландия, ки то имрӯз онҳо намехоҳанд аз ин иттиҳод берун шаванд ва додугирифти иқтисодиро хеле душвор гардонд. баъзеи мухолифони Риши Сунак аллакай ба танқиди ӯ гузаштанд ва мегӯянд ки сарвазире ки миллионер аст ва аз кӯдакӣ дар осоишу роҳат калон шудааст, мушкилоти табақаи поинтари ҷомеаро дарк нахоҳад кард. ба назари шумо ин иддао то куҷо метавонад асоснок бошад? ва фикри ман ин иддао то андозае асос надорад. барои он ки вақте ки ӯ аввалин маротиба корро сар кард ҳамчун ёрдамчии вазири хоҷагии коммуналӣ ва идораи маҳаллӣ, ӯ дар ҳамун ҳолат, дар ҳамун давраи фаъолият бо мушкилиҳои сатҳи поёнии идоракунии маҳаллӣ ва хоҷагидории коммуналӣ аллакай ошно буд. ва гузаштагони ӯ низ ки падараш табиби муассисаи давлатӣ ва модараш дорушинос ва гузаштагони ӯ ки аз кишварҳои қафомондаи гӯем ки африқоӣ ва имрӯза вилояти панҷоби Покистон
یعنی خودی تاریخ حیاتی او و فعالیت ابتدایی او امکانیت میدهد که او از مشکلی های سطح پایانی آگاه باشد و امکان هم دارد که ممکن در یک دوره کوتاه یک برنامه خوبی مشخصی برآمدن از این بحران رو او به پارلمانت پیشنهاد میکند. ریشی سوناک یک جوانی موفق است، نباید باعثی نگرانی باشد، باعثی آن باشد که مثلا او نمیتواند از منفعت‌های ملی و دولتی بریتانیا کبیر طور شایسته حمایت کند. این اندیشه است که مطلقاً نادرست است. از جانب دیگر نفری موفق بودنش در سمت مثلا جلب سرمایه و دیگر جنبه ها ما رو دلپور میسازد که او میتواند یعنی که اقتصادیاتی در حال فروپاشی قرار داشته بریتانیا را احیا کند. وقتی که یک نفری تصادفی، یک نفری که تا هنوز در زندگی خودش دستاوردهای قابل ملاحظه ندارد، اون اگر سر قدرت بیاد ما باید از آن نگران باشیم و از آن که ترجمه حالی اگر ریشی سوناک ما یعنی که مواجه شویم یعنی مشاهده کنیم، اون نفری نیست که یک باره به منصب‌های بلند رسیده باشد. اون نفری است که فعالیتش از زینه‌های خیلی پایان و کارمند عادی سر کرده است و تا این مسند برسید و چندین مرتبه در انتخابات هم اشتراک کرده است و من وقتی پیگیری کردم فائز غالبیت او در قیاس با دیگر نامزدها خیلی بلند است، 86% است مثلا، که این برای جامعه اروپا یک نشان دهنده خیلی بهترین است. در حقیقت ریشی سوناک در حال کرسی سروزیری را صاحب شد که پیامدهای اقتصادی برآمدن از اتحاد اروپا درگیری‌های اوکراین و تأثیر آن به بازارهای جهانی، اینچنین پی هم عوض شدن حکومت‌ها در بریتانیا کبیر را از نظر اقتصادی در وضعیت نااستوار قرار داده است. کارشناسان میگویند در نوبت اول سوناک را لازم است که اعتماد مردم انگلیا را به برنامه‌های اقتصادی حکومت برگرداند و ثبات را در بیرژه‌های فروش سهام و بازارهای استعمالی برقرار سازد. علاوه بر آن بریتانیا یکی از بازیگران اصلی و تأثیرگذار در صحنه سیاست اروپا و جهان است. بنابراین سیاست خارجی ریشی سوناک و موقع گیری های او در برابر تحولات جاری اروپا و جهان جایگاه و اعتبار بریتانیا را در عرصه بین المللی نشان خواهد داد. اینجا برنامه گیوپولیتیکا انجام می‌یابد. برنامه‌های دیگری شبکه جهان‌نما ادامه دارند. با شبکه ما بمانید.